салом, таваҷҷӯҳ намоед ба узмуни навбати рӯзномаи хатлон. рӯзномаи хатлон дар ҳамбастагӣ бо роисати маърифи вилояти Хатлон узмуни онлайнеро таҳти унвони васофи омӯзгор эълон менамояд. узмун барои дарёфти беҳтарин қироати онлайнӣ ва хониши адабӣ дар ситоиши омӯзгор баргузор карда мешавад. дар узмун маҳдудият нест. ҳамаи сокинон ва кормандони касбу кори ҷумҳурӣ ҳаққи иштирок карданро доранд. довталабон бояд ҳангоми ирсоли маводҳои хеш талаботҳои зеринро ба инобат бигиранд. яъне ҳангоми ирсоли мавод бояд ки навод бо формати 16 бано пешниҳод карда шавад. ҳангоми сабт довталабе ки навори худро сабт мекунад, дастгоҳи наворбардории худро ба ин тарз неҳу ба ин шакл гирифта навори худро сабт намояд ва ба унвони рӯзномаи Хатлон пешниҳод намояд. навор бояд на беш аз 3 дақиқа бошад. наворҳо дар шабакаи иҷтимоии рӯзномаи Хатлон ва саҳифаи фейсбукии раисати маърифи вилояти Хатлон нашр мегардад. ҳангоми баҳогузорӣ миқдори фарогии тамошобин, лайк ва комментария низ ба инобат гирифта мешавад. шумо метавонед ки наворҳои худро бо телеграм ва ватсапи мо бо рақами 900-108460 ва 918-56-2900 ирсол намоед. озмун то ҳафтаи аввали моҳи октябр идома карда, ғолибон дар арафаи рӯзи омӯзгор қадрдонӣ карда мешаванд. маълумоти бештарро бо рақамҳои зер пурсон шавед.